Худованди Карим шумоди кори ҳама кушода кунад, ғарибоя ба дасти ба сари баланд, ба дасти пур ба хона баргарданд. Ла илаҳа иллаллоҳ, осоиш, Муҳаммад расулуллоҳ, кушоиш, бисмиллоҳ. Омин, Аллоҳу акбар. Саломат бош, Тавоиҷон. Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бародаро, мо дар мошинбозори Душанбе ҳастем ва он мошине ки шумо гуфтагӣ ҳастем, кӯшиш мекунем ки ба навор бигирем ва шумо дастгирира фаромӯш намекунем. Навора то охира тамошо мекунем ва поделиться кунем навора ба дӯстонатон. Саломат ва зинда бошед. Бачаҳое ки бисёр BMW тройка пурсидагӣ биден, хоб ина марамад якта солаш 2003-м, оҷам аҷоша бародаро ба навор мегирем, тамошо мекунем. Ҳуҷҷатош ҳафти чанд хака? 6 моҳ ҳуҷҷат дора. Объёми моторш як гаштай, газа бензин ака? Бензини холӣ. Чӣ хеле моторш расход надорад? Чанд та мехӯраш мехӯра примерно як гашт? 7-8, а? Хуб, салон шаҳр мегирем бародаро, салон шаҳр тамошо мекунем. Коробкаш механик, кондиционерш кор мекунад, ха, фоидаи. Мултирул, обогрев сидений. Хафо мебинем бародаро. Мошини худ ман намешунам. Нарха чанд сум гуфти ака? Бо арзон хеле вариантҳо алаш дора ё ки фақат сум, ҳа? Ҳам номро телефон тавгу монем? 918 75 48 93. Занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Тойота Corolla бачо, бисёр бачо Corolla пурсидагӣ буданд. Марамат Corolla 2 солаш 2007 май, Европа. Хоб як сол ҳуҷҷат дора. Ҳама ҷо шабанродаро ба навор мегирем, тамошо мекунем. Ана хоб задни камерашам кор мекунад, як салонушам мегирем, тамошо мекунем. Неки хеле краскош хеле паридагӣ дорад, тавш камтар. Хеле як салонушам мебинем. Дар хоб 14 электропакетай пеш мегирем. Хоб мултирулай баронаро, коробкаш механик, кондиционерш қоидавӣ кор мекунад, автопилот, люк надора. Объёми моторш як гаштай, газа бензин ё ки бензин? Газа бензин, ҳа? Хоби нарх чанд сум ака ҳами? 80, ҳа? Хеле кузов тоза ҳам номро ҳамон мешавад. 937 06 03 55 занг мезанед, хай ка барои шумо бо пурратар маълумот метавад. Бачаҳое ки Мерседес зайчик пурсидагӣ буден, марамат не якта солаш 2000-ум. Хобози бародаро ҳам аҷоша ба навор мегирем, тамошо мекунем. Ана ҳуҷҷатош чанд хай гуфти ака? Як сол, як моҳига танировка. 11 моҳ ҳуҷҷат дора, як моҳига танировкаш. 11 моҳ танировкаш ай. Чӣ хеле баъд масъалаи кузов чӣ хеле ира? Кузов задагӣ писагӣ надора. Кожни салон на салон шаниша. Климат контрол. Японский вариант. Як салон шам мегирем, чӣ як салон шам мегирем. Газ Хуҷанд установка кардагиан. Евро чора ё? Хоб коробкаш механик, кондиционерш кор мекунад, мултирул. Хоб надоран, ҳа? Хоб дар мотор шака бигирем. Хоб касои дар маъқул мешаванд, номрои кара мемонем, занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Бубинед, бинед. Чанд объёмаш? 2.3. 2.3 газ ва бензин. Чанд хар аз худ дора меше? 75 80 та мегара газ хати. 10 та да? Ғайр аз худ надора моторш. Гази да худ сарф карага, бо хеле экономичне чили караганш ки 80 та мегара. Ва механикаи 6 скорсаи. 6 скорса? Ин мотори компрессор агар юхчон ҳам хеле. Ин хча, яхча. Яхча, я хелай метарса, хело мекони мотора. Кашишиш зура, я? Хоб чанд сум гуфти яка нақша? Бо муомила дору, ха? Хай бия хайр, пеш газана бо ясм исм арзон. Номро телефон тагумонем ше? 907 907 0245 0245 занг мезанед, хай бо якам барои шумо пурратар маълумот мета. Хеле вариантҳо алиши ҳам дора ё ки? Апай зебо бикун. Ай мошини арзонак чанд? Меша. Chevrolet Cruze бачо солош 2009 Корея. Вагонаи мошино ҷамъ ҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем, объёми мотор як гашт, бензин. Хоб ҷамъ салон шам мегирем, бародаро, салон шак тамошо мекунем. Барош маҳкам шева мушкил. Барои электропакет, отпечатки палец, хоб 95 000 пробег, мультирул, коробка автомат, кондиционер қоидавӣ кор мекунад, хоб старт-стоп, лук ҳам дорад. Хоб агар хафон мегирем, бинем бародаро. Неки мошинча соза. Хоб ира нарх ака чанд сум гуфтӣ? 65 та номро амоне мешава? 939 70 00 04 чанд монем яксара? Кадом солай? 2007. Астраш бачо солуш 2007. Объёми мотор як гашт. Бензин ая? Шеф ҳамин шакоя дар шавиб салон шав гирем. Хоб барош электропакет ай мультирул ана 200 000 пробег дошта, коробкаш автомат, кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Хай бо ин автомобил ҳолати мошина. Расоида мошини вагон дар кор марамат хай. Ҳолатошон хуб ай мошинчора. Ҳамин ҳарди ай мошина ҳамин акай. Як гашт ай моторш. Ира чанд сум гуфти ака? 65, а? Номро телефону 139 70 00 04. Бачое ки аз тараҷи караван пурсидагӣ буден, марамат якта соли 2004. Хоб бозӣ ҳам аҷоша бародаро ба навор мегирем, тамошо кунем. Хоб задни камера дора, кор мекунад. Ана уҷатош ҳафти чанд қаяка? 3 моҳ. 3 моҳ дига уҷат дороз як салоншам мегирем бародаро. Салоншам як тамошо мекунем. Яки мошинча ҳолатш хуб аст. Дута электро, ана мультирул, коробкаш механика, кондиционер кор мекунад, ха? Обогрев сиденья, ҳама чизаш кор мекунад. Хоб монитор дошта. Хоб объёми мотор 1.6 инжектор бародаро. Ана гази бензин, гази евро 4 задагӣ, акклиматораш навай. Хай бо ин ахтон бинен моторша. Хеле кори мотор соза яка, 100%. Хоб нархш чанд сум ака? 56. Бо муомила дорад, ҳа? Ҳам номро рамонем кор мекунам номро. 901 70 19 17 занг мезанед, хай бои тавоӣ барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Кузов пуш тоза, ҳа? 100%. О бачаҳое ки хечибек пурсидагӣ буден, маромад ин якта солуш 96-м бародаро. Ана дозиам аҷо шабанавор мегирин. Хай бо яка барои шумо пурратар маълумот мета. Маромад ака хай бо нахи ҳамон чи гуфтанӣ боши ва оиди мошинат. Бугу хай бо инамони. Ҳам чашкиёш чӣ хеле амира? Чашкош завод ҳабрашка. Варид надора чашко. Ҳам чи бам хачибекур ҳам давид ҳам меган дора надоран чашки доран. Ахи ҳами ҷош брашка васамон мепурса ҳами ҷо варид мешавад, а? Надора заводской нама ҳардиш. Варид кагиам надора, на? Не, не, варид надора. Пеш қафо. И краска шам хеле буд ё ки? Не, не, ҳами краска. Краска шам хеле. Краска дадно хужами. Ахи ҳамаш юбка краска мешавад. Бес. Салон шай қафо. Барои 29 мегӯем бо савдош мекунем. Коробка механика бародаро. Ана 188 ҳазор пробег дора, ё консайн надора, люк дора. Люк дора, люк. Не. Хоб, авиои моторш як шаш газ бензин а? Газ бензин о. Мотор хеле расход ягон грамм расход надора мотор. Соат нав. Обиша чанд сум песака? 29 бо савдо мешавад. Папирус аст. Не, светча. Не, светча ё юбка краска мешавад лубой ташаку. Дай сол. Номро телефон табу акамоне. 900 75 95 97 75 75. Хоб занг мезанед, акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтон қачи бека. Ин балодашам набги бурашка ишам ахидма. Хоб иш кадом сол ака? 96. 96. Иш уҷат дора ягон хам? О, иш дора, як ду моҳ уҷатш мондаги. Чӣ хеле баъд ин масъалаи кузовш хеле задагӣ чӣ надора? Не, не, не. Ишам чашмор заводской варид карди нест. Ишам 96 люкдор. Боз як гапешам мегирем, бинем бачаак. Овиш 500 ҳазор пробег дошта, коробка механик, овишам люк дора. Ай бо нахтон дин салон шад. Газ бензин ишам ака? Овишам газ бензин. Газ бензин. Ям чашкои пеш қафур заводской варид карди нест. Хоб. Тараби звон пони асаҷи заги. И свети балотай. Ана ира иша чанд сум? Ишам ҳам 29 бо савдо мешавад. 29 та бо савдо мешавад. Хоб ҳамон номрура ҳамон номруай. Ҳамон номруа мешавад. О, ҳамон. Хоб занг мезанем бародаро, бо якта хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Ҳамин диққат чӣ бекай? Ина и сеюмаш. Ишам айхтай монемаш? О, ишам иш 95. 95. Иш о, иш ҳам моторш камтар расход дора, свети травка, травка. Газ бензин ай? Бале, ишам газ бензин як сола документ дора. Як сол документ, о? Яъне иш моторш камтар дуд мекунад, арзонтар метиҳад. Хоб, 180 ҳазор пробег, коробка механик, люк дора. Ай бурак. Инам чашмор заводской набрашка, варид фарид надора ишам. Не, хелештем хушкабинаш варид фарид карди нест. Тарафшами тоза, варид фарид карди нест. Оиша чанд сум гуфти ака нақша? Иш ака моторш камтар расход дора, иша 23 ҳазор мегӯем, бо арзонтараш мешавад. 23 та бо муомила дора. Ва ҳам номро таборига бу ака ҳам ё хирдамоне? 900 900 75 75 97 97 бо 75 75. Хоб бародаро занг мезанед, ҳами акам барои шумо пурратар маълум мекард. Кадом қачибекш ки маъқул боша занг бизанед. Хай бо асаҷи қачибек ам тага дорум, агар яхи ҳамон бачаҳо давай шава занг мезанед, хай бо худ барои шумо пурратар маълумот мекунад.